Бардорамада салом алейкум, хуш омадем ба канали SM Шарипов ва ман ҳастам бо шумо Муҳаммад Шарипов. Муслим тиҷи салом, ака ма нав блогер шидам. Чӣ хел кунем ки дар видео реклама монем? Так, нав блогер шида, уже фикри реклама карда накардисти, молодец, кози бинем канал чӣ хелияй. Сета подписчик дори браҷон, какой реклама? Тоқат ка, сабр ка, якамаш ки видео ка хидат фақат видео ка. Видеои хидат боша. Баъд подписчик ҷамъ ка. Вақти подписчики ҷамъ кардӣ, баъд спонсор пайдо мешавад, баъд рекламаш мекунӣ, баъд кор кардан мекунӣ. Сета подписчик уже фикри реклама. Хеле бетоқати бад нашини, хеле қати шумо монда мешини, канала мепартоед. Блогери кори тез нест. Ва бардора фаромӯш накунед канали Шарипов лайфи мара. Ссилкаш дар описиони видео аст. Ҳатман бидуроед. Миллиардеро мегӯяд ки шумо фикр накунед ки фақат шумо хатогӣ мекунед. Як миллиардер мегӯяд ки ман 22 та проект доштам, проект бизнес ки вақте ки ман кадамшон 20 таи ҳамон нобарор шид, танҳо 2 таи ҳамон барор шид. Ҳатто агар дар ҳаёт корра бикунӣ охирон да мисли и одам да 21-ум 22-ум да худ да 100-умш агар бой битӣ, вақте ки тара ҷона да нуки бинид мия мурдании ку, ҳамон вақта мести фикр мекунӣ, мегӯӣ ма кадам, ман зато кадам як кора. А вақте ки ҳеҷ кор накарда бошӣ, баъд мести фикр мекунӣ, мегӯӣ чӣ ба ман дар ҳамин қадар ҳаёти худам ақаллан як кора папроид накардам бикунам, ақаллан ягон намуд бизнеса папроид накардам, мумкин ки ҳамон мешид. шумо метавонед ки дар ҷанговарҳои дӯстдоштаи худтон ё ин ки ягон намуди бозингар агар мухлис бошед, метавонед ставка кунед, сум кор кунед. Ссилкаш барои гузаштан ба бозӣ дар комментарияи видео закрепит кардагиҳай. дар ин видео бародаро ҷавоб мешавад дар саволҳои шумо ки дар видеои пешина пурсида будем. Оиди блогерӣ. Ози бародаро, то ҳамин момента чӣ саволе ҳастае, ман ҳамашро ҷавоб мегардонам. Бо агар савол шидак дар ҳамон видео ссилкаш ман дар поён мемонам. Имена бо дар ҳамон видео бинависед, барое ки мақсад аралиш нашавад. Ма будонам ки кадом савол да ҷавоб дам, кадом да ҷавоб надагим. Имена бо дар ҳамон бинависед, бо вақт кишид ма вақт ҷидо мекунам, ҷавобтон мегардонам. Сомон да ҳазорум. Салом алейкум ака, ма 4000 подписчик дар дорум, 100,000 минут дора. Лекин монетизация гирён нашидиста. Ягон роҳи дига надора. Агар дошта бошам мегуфтед хеле миннатдор мешем. Якамш ки ҳозир ман каналитра мебинам, ту ку канал чӣ хелияй. Ина медонем дар каналите авторски нест. Тара YouTube умуман қабул намекунад, ба ҳамин наша тара монетизация да гирён намекунад. Деҷа қадами қурбона, Шаҳром, Бомба, Маҷнун, беҳтарин реп ҳай бо дар худи ҳамин канал номи Муҳаммад Оромӣ Баҷону ҳатман тамошо кунед. То есть ки исш репай, исш амри маъруфай, исш яч дигай, тара намекунад YouTube қабул. Бояд авторски видео бошад. Ту худат бояд видео кунӣ. Яъне чира бифаҳмем бародаро ки YouTube и кори серьёзне. Барои кори серьёзни ту бояд серьёзни кор кунӣ. Хеле гудакбозӣ накунем бародаро. YouTube хеле чизи гудакбозӣ нест. Бирен реально оборудование бихарен. Я бародар дига пурсид ки оборудование чӣ маъни дорад? Неми микрофону, камерау, компютери, неми чизо мешава оборудование. Бихарен реально кор кунем. Бай хеле намешава. Вақту намегзавонем ё чанд қадар видео кадаитинем накардаи, точнее ҳар ҷо гирифта партофтаи. Инем қадар вақти хита гузарондаи, тра YouTube монетизировать намекунад. Намедонам агар ягон не точно тра намекунад. Аниқ намекунад, барое ки даиҷа ягон та видеои худ нест. Шарипов Нусратло. Ма канала ҳуи кадагием. Уже чанд видео дора. Просто касби хидмат съёмка када монтаж мефурм. Значит чӣ корра айдастад меояд, авая съёмка кунен френ шумо. Баъд ҳуй мекунӣ блогерира. Саволира ман нафаҳмидам. Да чӣ ай савол? Ҳама хеле чӣ коре ки мисол метавонӣ дар кадом соҳае ки хуби зури ту метавонӣ ҳамон соҳада видео кунӣ партои. Албатта мешава качественный контент, авторский контент. Не ки даиҷа ман саволшо нафаҳмидам. Иҷа савол нест. Иҷа ягон каса тавсия додагӣ боша мумкин ки ҳам хел кунӣ. Оиша, салом бародар, ман мехоҳам хӯрок тайёр кунам. Ба канал партоям. Афсӯс шароит ба компютер надорам. Барои ҳамин хуб мешуд мегуфтед ба кадом программа истифода барам бо телефон. Агар барои монтаж карданша бугӯӣ ба телефон, King Master чандта шогирд ама доштам, ба ҳамон мекардан. Метавонӣ King Master қатӣ кунӣ. Бежан Акбарӣ, салом ака, алейкум салом. Ака, канал ба чаро монетизация пайваст кардагӣ нест? Иқа меҳнат зиёд мекунӣ, меҳнатот ба гап надорам. Айрӯи реклама мегирисум, аммо иқа меҳнати туда меарза или ака дар видеои оянда да ҳамин бора бифаҳмон. Я видеода гуфта будӣ ба монетизация сум кор карда мешава, аммо
хушрӯтар бифаҳмам. Ба монетизатсия сум кор кардан мешава, ин маънаеро дорад ки чӣ хеле ки иноғози дар нами видео шумо реклама дидем. Инами роҳи сумкоркунӣ бе монетизатсия. Канали ма чӣ ба монетизатсия надорад? Канали ма то ҳамин рӯза чӣ хеле бугумда ҳамин корда ма конкрет начаспидам именно монетизатсия шуда. Барои ки реклама ки дошт ман хеле омадам дига ҳашмам даам нагирифт. Барои чӣ ки ҳам баъд монетизатсия худаш кори хеле бисёр чӣ айда ту падават мекунӣ, ай байн чанд моҳ мегзара, ура ждат мекунӣ, адобрид мекунанд, намекунанд. Баъди ҷае ки Тоҷикистон худаш проблем не ай. Тоҷикистон дар ҳамун давлатое ки дар монетизатсия дохил мешавад дар худи YouTube, Тоҷикистон дар гурӯҳи World дохил нест. Страната бояд иваз кунӣ, дига ҷомонӣ. Короче заморочкаш бисёр ай. Ма вақти падават кардагӣ будам, эфир гузарондам, ай сам бифри мошин музика мондагӣ буд. Музика авторский права зад. Вақте ки ту авторский права нарушад мекунӣ, тура 3 моҳ ҳама чита мекушанд. Бо вақте ки тои 3 моҳ ки мегзара мерава, бо ҳамаи заявкаи падават кардагӣ ту бо возврат мешава, обратно. Бо 3 моҳ аждад мекунӣ, кай 3 моҳ тоза мешава, бо падават мекунӣ. Ҳам хеле проблему қати омадамад, то ҳамин канали ма монетизатсия надорад. Ҳам хеле сабабо қати ва ҳам Тоҷикистонда қинай монетизатсия барпочат кардан. Муаллим тиҷи салом оё дар Тоҷикистон монетизатсия пайваст карда мешавад? Ҳозир ҳамин борада гап задем. Мешавад қинтаракай ма чӣ таҳлиш мекунӣ? Ҷо таҳлиш мекунӣ, баъд не бародар кадак ба наздикӣ, яъне ки чанд бор падават мекунӣ, намешава, баъд охиронда через паспорт сурат мегирӣ, чӣ мекунӣ, баъд меояд. В общем қинай. Агар дар Москва бошен, дар ҳамҷо канал кушодагӣ бошен, унҷа кунед, бо хеле зудтар мешавад, ки осонтар тезтар мешавад. Далели Аҳмадҷон, ака монетизатсияро чӣ хеле гирён карда мешавад? Монетизатсияро канала ҳуй мекунӣ, видео мекунӣ, дар каналат общи видеота 4000 соат тамошо мекунанд, 1000 подписчик дар каналат бояд кам набошад. Баъд падават мекунӣ заявка дар монетизатсия. Яъне ки агар канал майда боша, ҳозир дар бораи монетизатсия умуман фикр накунед, ҳозир фақат видео кун. Ҳамакаса тиҷи. Ассалому алайкум, акай Муҳаммад Сози, брат Корот Соз, алейкум салом. Саволи якум. Брат, чӣ хеле дар видеои худам дар байношон дар аввалош ай тарафи дасти рост ягон чӣ ма менависам ҳамун меброяд. Ба фикрум дидагиен. Брат, илтимос ҳамида ответ медодем. Хоҳиш. Брат, намедонам чанд видео мешавад дар бораи Алберт Эйнштейн ай таваллудуш. Ҳеҷа фақат дар бораи блогерӣ гуфтем, Алберт Эйнштейн дар иҷа нест. Ай брат Муҳаммад, маълумоти пурра медодем дар видео. Так ма брат як участникам дар каналтон, яъне ки участник як подписчик гуфтан, яъне дар каналтон нав шинос шудистам. Хатитон раҳмат барои хондан. Так, савол ҳамин буд ки дар байни ай тарафи дасти рост, ай тарафи дасти чоп. Савол ҳамин буд ки ай тарафи дасти росту чап ягон чӣ менависӣ, ҳамун меброяд. Мисол агар ранги номи канали мози буромадаги намедонам ай тарафай ҳамро дар назар дошта бошӣ, ира дар бантаж менависӣ дар толи болои видео. Ва агар ранги подсказка ори меброя, озини ай тараф меброя, агар хел боша, и дар худи видео ту ҳамира аниқтар, пурратар бинавис ки ту комша дар назар дорӣ. Ранги подсказка ори ё ки дар худи видео, мисол ту мегӯй ай тарафи даст чапу рост я чӣ меброя. Ҳар хел метавона броя. Ҳаст дар худи видео, ҳаст дар болои видео. Боз тиҷи салом Сози, ака алейкум салом. Барои блогер чӣ оборудовани арзон дар корай, роҳи осонаш гӯед. Шумо бо чӣ хел камера видеотона камера мекунед, микрофон, хромакей. Барои блогерӣ оборудовани арзон телефон, смартфон. Тамом. Всё. Бугӯй ки арзон. Камера телефонта монди, пушта да девол гап зади, ай ҳамада арзонаш. Оборудование ки мо истифода мебарем, ма конденсаторни микрофонай, ати ҳама чизош, мисол бо дуюм микрофонай, бо ҳастай бо сеюм микрофон петличкай, бо сета камера ма дорам, вертолёту, камераи GoPro, камераи Canon 600D, мисол компютери мощни барое ки монтажа бутона поддерживать карда. Мисол ҳар кас ба чизи худаш мегирад, да, каси чӣ хел чӣ боша. Мисол ҳам қадар оборудование ки ман дорам, бо гирифтанем. Барои ки чӣ хел ада барои ман блогерӣ, мисол ҳар одам барои ҳар чиз чӣ мекунад. Барои ман мисол чӣ хеле ки дестен ман каналҳое дорам ки ҳеҷ кор намекунад, на монетизатсия дорад, на реклама, не ки ман видео кардаистам. Барои чӣ? Барои ки барои ман блогерӣ пеш ай ҳама и кор нест. Просто чизе ҳасте ки ман мефорам бикунам ша. Новобаста ай оне ки ӯ чӣ кор мекунад, чӣ кор намекунад. Барои шумо ҳам агар блогерӣ ҳама хел сел боша, шумо метавонед муваффақ шуда, барои ки бетоқат намешин. Ҳозир бисёр одамо каналам хе ҳуй кардай, илам хе савол ҳамҷа аст. Канала ҳуй кардагия, мега ака чӣ монетизатсия подключат кунам. Ҳозир видео накардай. Уже дар бораи фикри сум кор кардан кардеста. Ихе одам тоқат намекунад, то охир рафта наметавона. Барои чӣ ки канал тестра сум наметавад. Як моҳ ду моҳ датра сум наметавад канал. Канал чӣ ай? И кори аст ки одам барои завқ, барои чизиш мекунад, баъд оянда
албатта ки вақти аудитория кишид баъд спонсор пайдо мешавад, баъд чӣ пайдо мешавад, баъд худаш кор кардан мегирад. Так, савол дар бораи хромакей зелёни фонай. Ту метавонӣ бихари заводскоиша ё ки метавонӣ барои любой бозор як сони сабз ҳавз, просто сабз ҳавз ям сабзи боша сон метавонӣ бихарӣ, деволда бизанӣ, тамом. Вахш тиҷи салом Муҳаммад, ман мехоҳам як бор хати шумо гап бизанам дар бораи YouTube. Илтимос ягон ссилка сайт битед, дар ҳамон ҷа бинависем та агар возможност дошта бошӣ якум блогере ки ман доверият мекунам ин шумоед. Ҳами проекти мо браҷон барои ҳамие ки ҳамин ҷа саволотона битену ман шуморо битонам фаҳмонда. Ман мутаассифона номер додан наметавонам бародаро, барои чӣ ки худо сафи шуморо зиёд кунад подписчикора. Айдам зиёд чидам бигирен, мисол ман як ҳастам, шумо як ҳаст нестен. Мисол ҳозир ман агар телефон битам, яъне ҷавози ман хеле свободна шита, дар савол ҷавоб додан наметавонам. Савола ҷавоб дестам, дигари шаёси занг мезанам. Мисол фикр мекунам ки ихе кора мефаҳмед шумо. Барои ҳамин ман наметавонам, хеле возможност надорам ки телефон битам, ҳар як одам қати, ҳар як подписчикам қати отдельно ба телефон гап занам. Окимов ТВ, салом алейкум, ака сози хубӣ, хе подписчик набрат кунем. Дига блогеро меган видеои соз парто подписчик мекунӣ, не ки друга видеоҳои ма 1000 просмотр мегира, не ки як подписчик намешавад. Видеоҳое ки 100 просмотр мегира, у канал 5000 подписчик дорад. Чӣ кунем брат? Видео дар кадом ҳолат просмотр мегира у подписчик намегира? Мисол видеои дуруғие, мисол картинкаи видео ё ки ягон чизи видео одама диққатша ҷалб мекуна, ҳама одам мерава медрояд. Вақте мебинанд ки фигня, ҳеҷ ка подписатсия намекунад. А брат да мебуран мерав. Нехе брат, яъне ки просмотр гирифтани видео маънои ӯро надорад ки видеои ту зура. Видео чӣ ба просмотр мегира ки диққати одаморо ҷалб мекунад. Мисол мебинам ҳамҷо ягон сурати як моя ё ки номи як моя ё ки ягон чизо ҳама одам мечаспанд. Тамошо мекунад ки ҳеҷ нест. Ё ки ба чӣ ба далчи подписатсия намекунад бисёр одам ки мисол агар ход я видеои ту зурам боша, медроя видео тамошо мекунад, видео маъқул шуд, медроя барои подписатсия кардан мега куби канала бинем чӣ хели канала, медроя ки усуш чӣ видеои дига, меброя мерава мега ягон канали левия. Барои ҳамин ман мегӯям ки авторский видео кунем ки чтобы ям тамошобин ки даромад бибинад ки ҳамин канал соҳиб дорад. Ҳамин канал да як одам видео мекарда. Бибинад ки да як видеош Қадами Қурбона, як видеои дигаш Нозияи Карматло, ай куҷо подписатсия мекунам. Ин ҳозир канали хита мебинем. Так нигоҳ кардем брат. Сабаби сӯхтори масҷид як видеот бояд ҳайдият ям дар бораи сӯхтори масҷид. Ана пешаи все ишут эту песни. Байде. Бо баъди пешаи бояд ҳайга. Бо все ишут эти песни. Бо ман танҳо барои шавҳари худам, бо даиҷа як чиз дига. Бо пешаи бо қотии пепсикола калонка рост мекардем. Яъне ки бо даиҷаш чие? Яъне ки чӣ хел гунда канал тематикаи худша надорад. Канал да мисол подписатсия, ин вақти одам канал медора подписатсия мекунад, бояд бидона ки ман дар ҳамин канал чӣ хели видео мебинам. Вақти дар ин канал медора, мисол мебинад сӯхтори масҷид, мехза мега хай ку бибинем ягон канали хабария, видеои пешната нигоҳ мекунад ки все ишут эту песню. Мефаҳмад ки канал ягон чизи як пеш омад гирифта мепартояд. Яъне совет дар худат ки як мавзӯи конкретнера бихаб ҳам херафтан бигӣ. Мисоли навози ту дар бораи масҷид кардагӣ, дар бораи сӯхтор кардагӣ, яъне ки видеои ту видеои хабарӣ шидагӣ. На парто дига даиҷа музика. Дунёи ман, салом ба Калхозободиё, салом ба Раҳматшо Айноми Бадриддин, Куйбеш Сити, салом аввал ба худат брат, алейкум салом, ва инчунин ба бачаҳои ғариби Куйбеш зинда бошанд. Нурулло Азизов, салом Эсем Шарипов, алейкум салом, баъд салом ба халқи Киров, ба бачаҳои мактаби 6 шаҳри Киров 1, кӯчаи Азим Саид, Нуриддин Назаров, салом акаи Муҳаммад, алейкум салом, саломи маро ба ҳамаи бачаҳои ғариб расон ва аз номи худамонам салом мерасонем ба ҳама бачаҳои ғариб. Месуд Озил, салом алейкум ба мардуми тоҷик, салом акаи Муҳаммад, алейкум салом. Шоҳин Медиа 2019, салом ака алейкум салом. Беҳрӯз Тиразодда, салом акаи Муҳаммад, алейкум салом. Футбол, салом айноми ғарибачаҳои Москва, алейкум салом. Абу Абдулло, салом алейкум ва раҳматуллоҳ. Сози тенҷи саломатид, алейкум салом. Раҳмат Шугр, саломи мара ба бачаҳои Қумсангӣ расон. Месуд Озил, я урус дар масҷиди худшон дуо мекунам, мега худоё мара 1000 рубл буте, баъд дар пушташ я армян штагиай. Гапои урус мефаҳма, 500 рубл аксаш меброра, дар бари урус мемона. Ба урус мегарда пула мегира, ба ин дафар дуо мекунам, мега худоё ин дафар пул роӣ кардӣ, ба дасти армяно роӣ наки ина 500 рублша гирифтам. Файзрез тиҷӣ дар девонахона девонаро об мебара, афанди медавад, дастша дароз мекуна, айдарони об мегираш, ба духтуро меган
афанди ҳушёр шидагия брем файродш кунен ҷавобш метем. Ма файродш мекунам мега мо дар хабари хиш дорем як хабари нохуш. Мега хабари хиш ҳаме ки соз шидаи мо тра ҷавоб метем. Хабари нохуш ҳаме ки одаме ки та айо халош карда буди вай хича дор кашидай. Ма афанди мега вай хича дор накашидай. Мо ора дор кашидем ки либосош тар буд қоқ шавад. Браҷон ами афандира ту пеш медонисти ё ки Мугамбо дар комментари ҳатман бунавис барое ки ба наздики ами саҳначара Мугамбо ам кард ба фикрам. خیلی بود. Mars TV افندی مگزین میدرویا امیر براجان نمیخوانم برای کی پستایا همین می نویسن حرکت کنین تکرار ننویسین که دبادی پادپیشکو میزنن ادنوی توجراتم گوش کردن. B11 F7 سلام اکا ده همه کانال پادپیسات کدگیم شیرنر باشی سلامت باشی برات رحمت افندی جورش همیگه جوراجون یگان کس غم داد ده هم نمره کشتگی زنگ زد. رحمانعلی حسینوف افندی را گفتین ای همه آدمای بی‌عقل کیه افندی گفته فوتبالیستو آدمو گفتیم برای چی گفته آخه همو توپا میزنن با عقبش میدوان. رحمانعلی حسینوف اکای محمد دین افندی را دیدم گفت اسیم شریف و سلام بگو سلامت باشه و پرسش کی کجای تاجیکستان دا زندگی میکنه سروغا را چیکار میکنی بگن خیامدان بگیره. تمردین شودو نوفزن افندی تولد میکنه با افندی میگه زنک مبارک شوه مادر شدی و زن افندی میگه رحمت خدا خواهد شما هم یگان روز پدر میشین. افندی برخته بکشه که جوره. سمردین شامودینوف افندی را گفتیم BMW X5 زوره یا BMW X6 گفته است ما ماتماتیک را ساز نمیدونم. ای تاریخ سوال بودین. مرتا رویس سلام محمد شریفوف علیکم سلام کاروچی دی دختر ای قشلوق شهر تماشا میروند باید میگه دوگانه بیا رستوران درویم عبادت کنیم بعد میشینن بعد این دوگانه دیگریش کافوش نگاه میکنه میگه هفته این دختر بین این خبیزی بانه او رودن بعد دوگانه دیگریش میگه خب کن او هر دی خدمونیم تو در آینه دیدستی بیعقل. سفرهای قلندر و سلام اکای محمد علیکم سلام افندی را خونش جورش میگه بعد شب در خونه افندی میگذرونه سحر میشه جورش از خواب میخیزه میبینه که یک طرفی روی افندی ورامه با میگه زنبور گزید افندی میگه نه اسپید نکرد میگه چی اسپید نکرد افندی میگه همین نه گزیدنی بود که زنم با اسکواراتکا زدش. برادران در اینجا ویدیو با پایان میرسه قسم دیگری ویدیو را انتظار شوین.